барномаи ахборро идома медиҳем. Имрӯз раёсати шӯрои уламои марказии исломии ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба вазъияти мураккаб ва пешгирӣ аз паҳншавии бемории сироятии коронавирус COVID-19 дар асоси таҷрибаи давлатҳои исломӣ аз ҷумла шоҳигарии Арабистони Саудӣ, ҷумҳурии Туркия, ҷумҳурии исломии Эрон ва ҷумҳурии исломии Покистон ки намозгузориро дар масҷидҳо манъ карданд, аз ҷумла муваққатан қатъи хондани намозро дар Тоҷикистон низ эълон намуд. ҷумҳуриҳои Қазоқистон, Қирғизистон ва Узбекистон низ чунин тадбирро амалӣ карданд. Идораи мусулмонони Узбекистон ҳамчунин доир ба манъи маросими ҳаҷ дар соли 2020 қарори дахлдор ба тасвиб расонидааст. Ин ҳама амалҳои фавриву саривақтӣ танҳо ба хотири ҳифзи саломатӣ ва наҷот бахшидани одамон аз бемории сироятии коронавирус мебошад ки дар ҳақиқат то ба имрӯз ҷони ҳазорҳо нафарро аз байн бурда, фаъолияти садҳо корхонаву ширкатҳоро манъ намудааст. ба ғайр аз ин, мардуми зиёд бо иллати наҷот ёфтан аз офате ки назирашро инсоният ёд надорад, дар хонаҳои худ ҳабс шуда, умедвори ҳарчи тезтар халос шудан аз ин балоро доранд. мо низ бояд дар пайи офияти мардум ва ҳимояи шаҳрвандони худ тамоми чораҳоро мавриди истифода қарор дода, аз ин вабои аср худамон, фарзандонамон, падару модарон ва умуман тамоми сокинони мамлакатамонро новобаста аз мазҳабу дин наҷот бахшем ва ватани азизамонро аз ҳама хатарҳо ҳифз намоем. тибқи фармудаҳои шариати ислом ҳифзи саломатии инсон дар мартабаи аввал меистад. дар ин маврид дар Қуръони карим омадааст: ва хештанро бо дастҳои худ ба вартаи ҳалокат маяфканед. дар чунин вазъият ки ҳифзи саломатӣ фарз аст ва намози ҷамоат суннат мебошад, бояд сиҳати ҳар як инсон ҳимоя ва ҳифз шавад. вобаста ба ин риоя намудани тавсияҳои мутахассисони соҳаи тиб низ муҳим мебошад. шароити мавҷударо ба инобат гирифта ҷиҳати пешгирии паҳншавии бемории сироятии коронавирус ки онро фоҷиаи аср номиданд, раёсати шӯрои уламои маркази исломии ҷумҳурии Тоҷикистон қарор қабул кард ки гузарондани намозҳои ҷамоат панҷвақта, ҷумъа ва таровеҳ дар масҷидҳои мамлакат ва ҷамоатхонаҳо то беҳбуд ёфтани вазъият аз рӯзи 18 апрели соли 2020 манъ карда шавад. дар моҳи Рамазон баргузор намудани ҳар гуна ҷамомат, таровеҳ, ифтор, идгардак ва дигар маъракаҳо манъ карда шавад. закот, садақаи фитр ва дигар хайрияҳо ба шахсони ниёзманд, ятимон, бепарасторон, маъюбон дода шавад. шахсони саховатманд метавонанд садақа ва закоти худро барои пешгирии бемории сироятии мазкур ба сурати ҳисоби хазинаи махсус гузаронанд. шаҳрвандоне ки нияти ҳаҷ доштанд, бо сабаби пурра баста шудани зиёрати хонаи худо Масҷидулҳарам маблағҳои ба ин ният ҷамъ кардаи худро аввал дар корҳои ободонии хонавудари хеш, баъдан барои амалҳои хайрусавоб ба монанди овардани об, кандани чоҳ, сохтани пул ва дигар корҳои хайриявии деҳаву маҳалли худ ки ҳар кадом садақаи ҷория мебошад, сарф намоянд. тавсияҳои табибон ва тадбирҳои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ҳангоми рӯзадорӣ ва дигар маросим қатъиян риоя карда шаванд. вобаста ба рӯзадорӣ шӯрои уламо тавсияҳои худро саривақт омода карда, пеш аз саршавии моҳи мубораки Рамазон онҳоро ба тасвиб расонад.